мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва лоиҳаи ситикард бахшида ба сисолагии истиқлоли давлатӣ бозии сафарии бурнокро барои сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе баргузор намуданд. лоиҳаи мазкур аз моҳи апрел то сентябр идома кард ки дар он ҳар ҳафта ғолибон муайян гардида бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ мешуданд. ҳамакнун дар моҳи охири ин бозӣ маросими ҷамъбастӣ ва даври ниҳоии он баргузор гардид. дар даври ниҳоии бозии сафарии бурнок ки дар саҳни ҳавлии театри опера балети ба номи Садриддин Айнӣ сурат гирифт, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони ситикарти Авесто Груп ва ғолибони бозии сафари бурнок иштирок намуданд. дар бозии сафари бурнок дорандагони тарофаҳои Наврас, донишҷӯ ва хушомадед иштирок варзиданд ва беш аз 5000 нафаре ки маблағи роҳгироро тавассути ғайринақдӣ роҳандозӣ карданд шомил шуданд ва дар ниҳоят 200 нафари он соҳиби тӯҳфаҳои қиматбаҳо гардиданд. бибиҷон Саидова яке аз нафароне гардид ки дар нақлиёти ҷамъиятӣ аз корти Наврас истифода карду соҳиби дучарха шуд. ман бо корти худам ҳар саҳар ба мактаб меравам ва ба хонаи хешовандонам меравам. ман соҳиби велосипед гаштам. ғолибони мо киҳо ҳисоб мераванд? инҳо истифодабарандагони кортҳои нақлиётӣ ки дар автобусу троллейбус ва инчунин аз хатсайри мардумӣ мусича истифода мебаранд, онҳо ба ҳисоб мераванд ва ба иштирокчии бозӣ аз тарафи ширкати мо смс паёмак равон мешавад ки оиди иштирокчӣ шудани онҳо. имрӯз бошад бозии даври финалӣ, яъне бурди асосӣ ки читаре ки мебинед ин автомобил аст, тамғаи хундаи аксент. дар бозии мазкур, давраи финалии бозии мазкур 5460 нафар иштирокчӣ бозӣ хоҳанд кард ва аллакай дар чорабинии мазкур 21 нафар ғолибон аллакай дирӯз муайян шуданд ва тӯҳфаҳои онҳо низ муайян ҳастанд ва онҳо дар ин ҷо ҳузур доранд. ва 10 тӯҳфаи дигар, тӯҳфаҳои хотирмону гаронарзиш ва ҳамчунин автомобил тавассути бозии махсус дар пахши мустақим эълон хоҳад гашт. дигар нафарони хуштолеъ низ бо тӯҳфаҳои қиматбаҳо аз ҷумла дучархаи электронӣ, корти Душанбе Сити бо суратҳисоби 1000 сомонӣ, чандкашак, телевизор, яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ ва дигар лавозимоти рӯзгор шуданд. Суҳроб Ҷанҷолов низ тавассути лоиҳаи сафари бурнок соҳиби тӯҳфа гардид. ташаккури зиёд мегӯям ба дастандарткорони ин ҳамоиш ки яъне мардума бо ҳамин роҳҳо метавонанд ҷалб кунанд ба яъне сидикорду он чизое ки метавонанд ба нақлиёти шаҳр, яъне аз нақлиёти шаҳрӣ истифода баранд. ва ман ҳамчун яке аз шаҳрвандони оддии ҳамин кишвар зиёд бо нақлиёти шаҳрӣ мегардам ва аз сидикорд истифода мебарам. хуб ҳамин гуна шуд, намедонам толе баландӣ кард. шукронаи худованд ки мо ҳам сазовори тӯҳфа гардидем. тӯҳфаи асосӣ ва арзанда ин автомобили сабукрави тамғаи хундаи аксент ба ҳисоб мерафт ки дар бозии бурнок соҳиби онро тавассути лактрон ҷустуҷӯ намуданд. дар ниҳоят аз миёни беш аз 5000 иштирокчии бозӣ ин тӯҳфаи гаронарзиш ба як тан аз донишҷӯи донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон Муллоназар Авезов насиб гардид. баъд аз бурд кардан Муллоназар Авезов зуд ба макони баргузории чорабинӣ омад ва ин тӯҳфаи арзандаро соҳиб шуд. ман ростӣ бовар надоштам ки ба чунин тӯҳфа сазовор мегардам. ташаккур ба ташкилкунандагони чунин бозӣ ки барои мо имконият медиҳанд ки соҳиби чунин тӯҳфаҳои гаронбаҳо шавем. ташаккури зиёд ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ барои ин 30 солагӣ, барои ин хушбахтии Тоҷикистон ҳамеша сулҳу ваҳдата ташаккур мегӯям. ҳамин ободии озодиштагии ҳамин миллат барои ҳамамо шараф аст. ӯ ҳамин лоиҳаи сафари бурнок ки бо мақсади ҳавасмандгардонии истифодабарандагони нақлиёти ҷамъиятӣ ва ба роҳ мондани пардохти роҳгиро танҳо ба воситаи ситикорт ба анҷом расид. дар рӯзи дигар намояндагони лоиҳа бурди асосиро ба Муллоназар Авезов тақдим намуданд ва ин ҷавони зодаи ноҳияи Айнии вилояти Суғд дар мошини худ нишаста сайри Душанбе кард. роҳбарияти донишгоҳи омӯзгорӣ низ аз он ки донишҷӯи онҳо соҳиби чунин як тӯҳфаи арзишманд шуд изҳори хушнудӣ намуда ӯро бо гулу гулдастаҳо истиқбол карданд.